Ҷонам, хуш омадӣ. Чӣ мехоҳӣ? Чӣ омода кунам? Не, раҳмат, ҳеҷ чиз намехӯрам. Охир Камол, чаро бо ман ин хел хунук назарӣ мекунӣ? Ҳофизаат баргардад ҳам бо ман ҳамин хел рафтор мекунӣ? Ман бисёр зиқ мешавам. Бин, одами ту омад. Ба фикрам боз ту ба сарат сковородка мехоҳӣ, а? Гули нозуки ман, барои ту як сюрприз дорам. Сюрприз? Барои як духтар шуда динро иваз кардан ҷоиз будааст. Чӣ? Акнун ман қарор додам ки мусалмон шавам, Мелис. Аз ин пас метавонӣ бо ман якҷоя бошӣ. Не, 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 ғайриимкон аст. Не, охир ту бутпараст ҳастӣ, динатро иваз кардан наметавонӣ охир. Аз ин духтар ҷонам халос шуда. Табрик мекунам. Раҳмат. Маро аз ин духтар халос кардӣ. Худо аз ту розӣ бошад. Ту фикр кардӣ ки аз ман халос шудӣ, ҳа? Мунтазир шав. Як суист, ана ба ту. Мелис, чаро дар дасти ту сковородка аст? Аҳ, сарам. Ба сарам ту задӣ? Бале, ма. Мелис гуфтӣ? Камол, худоё шукри зиёд. Камол. Мелис, хуб ҳастӣ? Чаро бо сковородка ба сарам мезанӣ? Камол, ҳофизаат баргашт. Худоро шукри зиёд мекунам. Ҳофизаи ин вақти баргаштанашро ёфтам. Ин аблаҳ кист, Мелис? Нав роҳи ҳақро ёфтам, мусалмон шудам. Ай, уф, уф. Камол. Ба номи Худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Муҳтарам ҷамоат, имрӯз саргузашти ҳазрати Айюб алайҳиссаломро, ки яке аз пайғамбарони Худо буд, барои шумо нақл мекунам. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом пайғоми Аллоҳ таолоро ба мардуми замони худ мерасонд ва мардумро ба яктопарастӣ даъват мекард. Ҳамеша ибодати Худованди ғолибу якторо ба мардум меомӯзонид ва онҳоро аз парастидани сангу чӯбҳои беҷон нигаҳ медошт. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солеҳ ва дар баробари фармонҳои Парвардигори худ таслим буд. Ин буд ки Аллоҳи меҳрубон барои ӯ молу мулки зиёд, хизматгорон, зани солеҳа ва фарзандони зиёдеро ато намуда буд. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом чорвои зиёде дошт, ки сол аз сол меафзуданд ва боғу дарахтони мевадиҳандае дошт, ки ҳосилаш фаровон буд. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солиму бардаме буд, ки дар саломатиаш нуқсе дида намешуд ва солҳои дароз дар нозу неъмати фаровон умр ба сар мебурд. На қаҳтиро дида буд, на гуруснагӣ ва на ғаму андӯҳро, ва ҳамеша Худованди бениёзро барои ин ҳама меҳрубониҳояш сипосгузорӣ менамуд ва медонист, ки ин ҳама неъмат ва меҳрубонӣ имтиҳони бузурге аст барояш. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом хешу табори зиёде дошт. Ҳам онҳоро ва ҳам мардуми маҳаллаашро дар рӯзҳои вазнини зиндагӣ дастгирӣ мекард ва ҳиссае аз молу мулкашро барои онҳо мебахшид, то бошад ки Худоро сипосгузорӣ кунанд. Рӯз аз рӯз молу мулки ҳазрати Айюб алайҳиссалом зиёд мешуд ва дар зиндагиаш ҳеҷ ғаму ғуссае надошт. Худованди таоло баъди ин қадар фаровонӣ ва нозу неъмат бахшидан ба ҳазрати Айюб алайҳиссалом тасмим гирифт, ки ӯро дар нодорӣ ва рӯзҳои сахти зиндагӣ имтиҳон кунад. Солҳои қаҳтӣ ва хушксолӣ пеш омад. Молу гови ҳазрати Айюб алайҳиссалом аз гуруснагӣ ҷон доданд. Боғу дарахтонаш беҳосил шуданд ва ҳама нозу неъмате ки дошт несту нобуд гардиданд. Баъзе мардум ҳоли ҳазрати Айюб алайҳиссаломро дида ҳар гуна суханҳои бадро паҳн мекарданд ва дар ҳаққи ӯ носазо мегуфтанд. Ҳасадхӯрон бошанд мегуфтанд, ки Худованд ба Айюб ғазаб кард ва ҳама молу мулкашро аз дасти ӯ гирифт. Аммо ҳазрати Айюб алайҳиссалом медонист, ки ин ҳама санҷиш аст, сабрро пеша кард ва имони мустаҳкаме, ки дошт, заррае кам нашуд. Сабр ин нест, ки дар хона биншинӣ ва интизор шавӣ, ки кай Худованд ба ту раҳмат мефиристад ва ҳар мушкилие, ки дорӣ, бартараф мегардонад. Муъминон ҳамеша ба Худованд таваккал мекунанд ва барои дафъи мушкилиҳои худ чора меҷӯянд ва дар баробари тамоми мушкилиҳои зиндагӣ сабрро пеша мекунанд ва ба роҳи каҷ қадам намезананд. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом низ ба Худованд таваккал намуд ва аз пайи ризқу рӯзӣ берун мебаромад ва чун беморӣ ӯро фаро гирифт, назди табибон мерафт. Ҳамин тавр ҳазрати Айюб алайҳиссалом тамоми дороиашро аз даст дод, ҳатто барои харидани хӯрока маблағ пайдо карда наметавонист. Ба ҳамаи ин нигоҳ накарда сабру оромиро риоя мекард, ҳамеша дар баробари фармудаи Аллоҳ таоло таслим буд ва тоату ибодатро ба ҷо оварда сипосгузорӣ менамуд. Бемории хонадони ҳазрати Айюб алайҳиссаломро фаро гирифт ва фарзандони ба ҷону дил баробараш аз беморӣ ин дунёро падруд гуфтанд. Хонадонеро, ки бозӣ ва хандаи кӯдакон фаро гирифта буд, ба хомӯшӣ ва ғаму андӯҳ табдил ёфт. Дар баробари ҳар мусибате, ки болои ҳазрати Айюб алайҳиссалом меомад, сабрро пеша мекард ва Худоро сипос мегуфт. Рӯзе ҳазрати Айюб алайҳиссалом ба беморие мубтало шуд, ки дар хонааш бистарӣ гардид ва мардум ҳама аз ӯ гурезон шуда буданд. Зани солеҳаи ӯ барои пеш бурдани зиндагӣ берун мебаромад, бо пули ночизе кор мекард ва зиндагиашонро пеш мебурд ва то охири умр зани содиқу меҳрубон ва вафодор боқӣ монд. Мардуме, ки ҳангоми сарватмандӣ дар гирди ҳазрати Айюб алайҳиссалом давр мезаданд, ҳама бегона шуданд ва касе ӯро кӯмак намекард. Бале, муҳтарам ҷамоат, имрӯз ки пул доред, ёру дӯстонатон зиёданд ва дар гирди шумо чарх мезананд ва рӯзе мерасад, ки Худованд молу мулкатонро мегирад ва он дӯстонатон несту нобуд мегарданд. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом низ дар зиндагӣ бо чунин инсонҳо рӯбарӯ шуда буд. Бисёри инсонҳо ҳангоми дар пастӣ афтидан даст ба дуо бардошта Худоро ёд мекунанд ва чун Худо онҳоро аз пастӣ берун орад, ҳамон замон Худоро фаромӯш мекунанд. Рӯзе зани ҳазрати Айюб алайҳиссалом гуфт: ай Айюб, даст ба дуо бардор ва аз Худованд дархост кун, то беморият шифо ёбад. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом дар ҷавоб гуфт: солҳои дароз Худованд ба мо нозу неъмати зиёд ва зиндагии хушу гуворо насиб кард ва ин дарду ғаме, ки имрӯз дорам, дар баробари он рӯзҳои хуш андак ва ночиз аст. Рӯзе ду бародари ҳазрати Айюб алайҳиссалом ба наздаш омаданд ва ҳоли ӯро дида гуфтанд: шояд Айюб гуноҳеро муртакиб шудааст, ки ягон одами рӯи дунё чунин гуноҳ накарда бошад. Ба ҳамин хотир Худованд 18 сол мешавад, ки ӯро намебахшад ва рӯз то рӯз ҳолаш бад мешавад. Барои ҳазрати Айюб алайҳиссалом шунидани чунин суханҳо бениҳоят сахт ва сангин буд. Дар баробари ин қадар сабру таҳаммул ӯро инсони гунаҳгор гуфта туҳмат ҳам мекарданд. Ҳол он ки пайғамбарони Худо ҳеҷ гуноҳ намекарданд ва сухане, ки аз даҳони онҳо мебаромад, сухане аз ҷониби Худо буд. Худованд дар сураи Анбиё ояти 83 оиди ҳазрати Айюб алайҳиссалом оят нозил намуд. Ба хотири туҳматҳои беасоси мардум ва аз роҳи Худо дур шудани қавмаш, ҳазрати Айюб алайҳиссалом даст ба дуо бардошта гуфт: Худоё, маро ранҷ расидааст ва ту меҳрубонтарини меҳрубононӣ. Ва дар ҳамин сура ояти 84 Худо мефармояд: пас дуои ӯро қабул кардем ва он чиро, ки аз ранҷ бо вай буд, дур сохтем ва фарзандони ӯ ва монанди онҳоро ҳамроҳи онҳо ба ӯ ато кардем, ки Ба сабаби меҳрубонӣ аз наздики мо буд ва то барои ибодаткунандагон панде бувад. Худованд дуои ҳазрати Айюб алайҳиссаломро мустаҷоб гардонид ва ба ӯ амр кард, ки бо пояш ба хок бизанад. Ҳазрати Айюб алайҳиссалом амри Худоро ба ҷо овард ва аз он ҷо ки бо пояш зад чашмаи об ҷорӣ шуд. Худованд ба воситаи он оби чашма бемории ҳазрати Айюб алайҳиссаломро шифо бахшид ва ӯро аз нав ҷавону зебо гардонид. Ҳамчунин зани ҳазрати Айюб алайҳиссаломро низ ҷавону зебо гардонид ва ба шумораи он фарзандоне ки пеш аз дасти онҳо Худованд гирифта буд, барояшон фарзандони нав ато фармуд. Худованд аз нав ба ҳазрати Айюб алайҳиссалом зиндагии хушу гуворо ва аз пештара дида молу мулки зиёдеро насиб гардонид. Инсонҳое ки рӯй гардонда буданд, боз ба сӯи ҳазрати Айюб алайҳиссалом рӯй оварданд ва ҳазрати Айюб алайҳиссалом мисли пеш нисбати онҳо меҳрубонӣ карда мушкилиҳои зиндагиашонро бартараф менамуд ва онҳоро ҳамеша дастгирӣ мекард. Худованд дар Қуръони Карим мефармояд: мо Айюбро сабркунанда ва бандаи солеҳ дарёфтем ва ҳаққо ки ӯ ҳамеша рӯ ба сӯи мо дошт. Ин аст, бародарон, подоши инсонҳое ки сабр мекунанд ва ҳамеша корҳои шоистаро ба ҷо меоранд. Худованд заррае аз сабру таҳаммул ва имони ҳазрати Айюб алайҳиссаломро низ ба мо насиб гардонад. Омин. Оҳ Зуҳро, оҳ, ман туро чӣ хел меёбам? Ҳа? Чӣ хел? Зайнаб? Муродҷон, маро дар пушти дар мунтазир мекунӣ? Ӯ чаро ба ман ин хел нигоҳ мекунад? Зайнабҷон, ягон чизро гуфтан мехоҳӣ? Ин аблаҳро бояд ба худам ошиқ кунам. Дигар чора нест. Қаҳрамро танҳо ҳамин хел метавонам бигирам. Баъдан чӣ коре хоҳам мекунам. Муродҷон, медонам ки вақтҳои охир нисбати ман ҳиссиёти зиёдеро дар вуҷудат дорӣ. Ин духтар чӣ мегӯяд? Аз рӯзе ки мо шинос шудем, ман он нигоҳи туро дар қалбам ҳис мекунам. Чӣ хел? Медонам ки ту аз тарсиёне ки туро рад мекунам, ҳамаи ҳиссиётатро дар худат доштаӣ. Вале дигар дилам розӣ намешавад ки азоб бикашӣ. Азоб? Ман қарор додам ки ба ту як имкон медиҳам ва таклифи бо ту якҷоя буданамро мувофиқ донистам. Охир ман кай ба ин духтар гуфтам ки бо ту якҷо будан мехоҳам? Мурод, метавонӣ ки ба ман таклифатро бикунӣ. Натарс, қабул мекунам. Таклиф кун, мунтазири чӣ ҳастӣ? Ту ҷиддӣ ҳастӣ, ҳа? Бале, ҷиддиям. Гуфтам ку ба ту имкон медиҳам. Дар ин масъала ҷиддӣ буданатро напурсидам. Дар масъалаи оне ки ба ту таклиф мекунам ҷиддӣ ҳастӣ? Чӣ гуфта истодаӣ? Ба ман таклиф якҷоя будан намекунӣ? Не. Агар ба ман таклиф якҷоя будан накунӣ, ба кӣ мекунӣ? Ба олам мекунӣ? Не, ба ӯ ҳам намекунам. Ин хел бошад, ба ман таклифатро бикун. Намекунам. Ман ба ҳеҷ кас таклифи якҷоя будан намекунам. Маҷбур ҳастам агар. Охир ту бо ҳиссиёти ман бозӣ карда наметавонӣ. Чаро таклиф намекунӣ? Зайнаб, ман ба ту ваъда надодам. Чаро мегӯӣ ки бо ҳиссиётам бозӣ мекунӣ? Кани ба ман таклифатро бикун. Зайнаб, лутфан ба худ биё, майлаш. Ман ба ту ин таклифро карда наметавонам. Ягон каси дигаре ҳаст? Бале, Каси дигаре ҳаст. Нафаре ки соҳиби қалбам аст. Охир чӣ хел ту ба ман хиёнат мекунӣ? Ту чиҳо мегӯӣ, Зайнаб? Чӣ хел хиёнатро гуфта истодаӣ? Аз он духтарҳои дар кафе будагӣ аст? Сафсата нагӯ, Зайнаб. Инро ба ту фаҳмондам, вай амалиёт буд. Номаш чист? Зуҳро. Кӣ? Духтарамакат Зуҳро Шанлӣ. Ӯро дӯст медорам, Зайнаб. Чиҳо гуфта истодаӣ ту? Маъзарат мехоҳам, Зайнаб. Таклифатро қабул намекунам. Чунки дар ин ҳаёт танҳо Зуҳроро дӯст медорам. Ғайр аз ӯ ҳеҷ кас соҳиби қалби ман шуда наметавонад. Ман танҳо Зуҳроямро дӯст доштам ва ғайр аз ӯ дигар ҳеҷ занро дӯст намедорам. Аз ин сабаб ман ба ту ё ба дигар зан таклифи якҷоя буданро намекунам, ба ӯ хиёнат намекунам. То мурданам дар қалби ман танҳо Зуҳро мемонад. Мурод, ту Зуҳроро аз куҷо мешиносӣ ки? Ӯро хубтар аз ман касе намешиносад. Вале ӯ дигар маро намешиносад, медонӣ? Чӣ гуфтан мехоҳӣ ту? Чӣ хел намешиносад? Зайнаб, лутфан ба ман ёрӣ деҳ. Барои ба Зуҳро расидан ба ман ёрӣ деҳ. Мурод, чиҳо гуфта истодаӣ ту? Зуҳро мурд. Ӯ намурдааст, Зайнаб. Бале, Зуҳро зинда аст. Зинда аст ӯ? Бале, зинда аст. Инро медонем. Чӣ хеле ки комиссар Зубайд гуфта буд, духтари ниқобдор Зуҳро Шанлӣ аст. Чӣ? Медонам бовар кардан мушкил аст, вале ҳақиқат ҳамин аст. Зуҳро духтари ниқобдор аст. Чеҳрааш иваз шудааст. Вай Зуҳрое ки мешинохтем нест. Ё Худоё, тавба! Ба ин ҳам маро нашинохт. Ман ҳеҷ чизро намефаҳмам. Медонам, Зайнаб, кор каме омехта аст. Ман шахсе ки медонӣ нестам. Комиссар Мурод нестам. Ин одам чиҳо гуфта истодааст? Ман дӯст доштаи Зуҳро Калтакелас ҳастам. Ман Зиё ҳастам. Агар хоҳӣ рафта аз болоям шикоят кун, дастгир кунанд, маро гирифта бубаранд. Вале дар куҷо будани Зуҳроямро бигӯй. Медонам ки ту ҳам медонӣ, Мелис ҳам медонад, вале метарсед ки гӯед. Аз полисҳо метарсед. Ман комиссар ҳастам, гуфта шумо метарсед. Вале ман комиссар Мурод нестам, Зайнаб. Ман Зиё ҳастам. Нафаре ки Зуҳро дӯсташ медошт. Чеҳраам иваз шуда бошад ҳам, вале ҳиссиётам нисбати ӯ иваз нашудааст. Зайнаб, илтимос, ба ман ёрӣ кун, Зуҳроямро бубинам. Не, ин ҳақиқат нест. Ин комиссар барои дастгир кардани ман дурӯғ мегӯяд. Мурод, ман вақти гӯш кардани ин сафсатаро надорам. Зуҳро ва Зиё мурдан. Ту ҳам ба ман бовар накардӣ, ҳа? Духтари ниқобдорро дастгир кунам гуфта чашмонат кур шудааст. Ба фикрам ба ҳаёти ҳақиқият баргарду ояндаатро бисӯз. Боз ҳам нисбати Зиё беэҳтиромӣ кард. Дигар тоқати ин одамро надорам. Шарманда мекунам туро, шарманда. Э бой, бовар ки имшаб гарми бад мегзара. Ман ягон кор намекунам. Дастам ами боло мехапам местам. Аки барои чӣ шумо иқа хушрӯи бадем? Овам кардагӣ не. Эй, ихтак. Чӣ шуд? Қати арӯсат гап бизан, хомӯш нест? Ранги ганго шишта и хеле рафторат қати амалиёта барбод медӣ. Баги истироҳат кун. Ҳамкор, ман роҳатам, ту парво накун. Э бача, милиси Зайнаба гуфтам ки дертар биёянд, дар хона ҳеч ка нест. Чӣ коре мефора кардам баги? Майли? Хайр, ҳолат чӣ хел аст? Хубам. Ту чӣ хел ҳастӣ? Ана бубин, ман ба ту нагуфта будам ки амалиёт памалиёт дурӯғ аст. Инҳо ба хона духтар оварданд. Инро ба ман чӣ хел кардӣ, Мурод? Оҳ, маро боз бо ҷору пеш кард. Аз ин корҳояш дилгир шудам. Охир ман намефаҳмам. Ту он духтарро дӯст медорӣ. Чаро чунин рафтор мекунад? Бале, дӯстиш медорам. Ё ин ки ин духтар ба ҷанговар ошиқ асту барои ҳамин бо ту ин хел рафтор мекунад. Ранги беахлоқо гап назан, Сайрам. Санами ман ин хел кор намекунад, хато мекунӣ. Ба худо намедонам, Ҳиҷрӣ. Ман ин бор рафта ӯро бе ягон фикр мепаронам. Ҳар духтаре ки ба ҷанговар чашм ало мекунад мепаронам. Ё худоё, тавба кардам. Духтарам, нигоҳ кун, чӣ хел ба ҳамдигар мезебанд. Худо ай чашми бад нигоҳ дорад. Ту аз куҷо ин гапҳоро мебарорӣ, модар? Ба фикри ман мисли ду одами муқаррарӣ нишаста суҳбат доранд. Духтарҷон, гапҳои беҳуда наза. Ку телефон та бите, телефона бите мада. Телефонамро чӣ кор мекунӣ? Бите, бите. Э, гуфтанат бите, бите. Гиред. Ҳозири сурата ма чамани сатангча дароӣ мекунам, девона мешавам. Ана шумора дар тӯймон интизорем. Маро гӯш кун, Санам. Дигар он муаззин қадамашро ба ин ҷо намегузорад. Бе ин ҳам бисёр асабӣ ҳастам, ки ҷанговар домодам ба хӯроки шом наомад. Дигар номи Ҳиҷриро шунидан намехоҳам. Ман бо ҷанговар хонадор намешавам, модар. Бо Ҳиҷрӣ хонадор мешавам. Ай, ӯро бинед. Духтарам, пас чаро бачаро бо ҷоруб мезанӣ? Ин ишқи байни моро кам намекунад, падарҷон. Камтар ӯро тарбия мекунаму бас. Духтарам, чаро доим ӯро бо ҷоруб мезанӣ? Ин хел ӯро беақл мекунӣ. Воҳима накун, падар. Каллаи Ҳиҷрӣ мисли санг аст, ба ӯ чизе намешавад. Вай, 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 вай. Ҳоло ҳам Ҳиҷрӣ мегӯяд. Ай, боз аз он зан СМС омад. Ай, ай, ба чашмонам бовар намекунам. Чӣ шуд, модар? Ай, Ин бор аниқ аз ӯ халос шудем. Ай! Шуморо ҳам дар тӯямон интизорем. Ҳиҷрӣ, ту ин корро ба ман чӣ хел кардӣ, а? Чӣ хел бо он девона дар як миз нишастаӣ, а? Боз дар наздашон шам аст. Ба ин расм нигоҳ кун, бисёр бад аст. Ай, духтарам, ба куҷо меравӣ? Аз барои Худо, чӣ хел хуб шуд, ки аз ӯ аниқ халос шудем. Ай, духтарам, ист, ист, Санам, куҷо меравӣ? Санам, ай, Санам. Мағзу чағза чӣ хеле ҷон? Бодомай, писта чай мехӯрӣ? Хел чӣ кор кунем дигар? Кору бори мо сарватмандон ҳамин хел аст. Зубайдҷон, ба мо хонаро нишон намедиҳӣ? Албатта нишон медиҳам. Аз куҷо оғоз бикунам? Аз ҳуҷраи рахти хоб. Дидӣ чӣ мега? Спалнита нишон бите мега. Якм аз ҷои хоб сар кунем, безеб намешавад. Биёмоне. Ширина ки худат бигӯй ҷон. Маъқула шуд. Зубайдро хушаш омад. Спални ман нишона битум, тамом? Хай, бихер, рафтем. Паридем. Рафтем. Э, ҷаноби Мурод, дар ин ҷо хобот бурдааст. Бихер дар болои спалнит хоб кун. Ай, ба намедонӣ? Хел те. Тез ҳаракат кун. Рафтем. Тарафи хона. Биё меравем. Майлаш. Як додарак дорам, Абдуҷаббор ном дорам, мисли Муҳаммад Салоҳ футбол бозӣ мекунам. Вале қатъи Абдуҷаббор шиносон мекунам. Бахшиш, кам дар димоғом маҳкамад. Узр. Ма қатъи худат дар ин тараф меғелем. Майлаш? Майлаш. Мурод, шумо дар ӯ тараф бихелед. Истироҳат. Яъне ҳуҷраи мо он ҷо аст? Офарин, духтари боақл будаӣ. Ин хел бошад, маро бисёр мунтазир накун. Ман зуд меоям. Бай бай. Ту рав. Ҳамин духтарак бада маъқул шид. Қадр қоматаш нам гап нест. Аз ҳад нагузарон, дар амалиёт ҳастем. Бубин, инҳо дар ҳуҷраамон камера гузоштан мехоҳанд. Гӯё ки надидаӣ, самимӣ ва гарм муносибат кун. Баъд аз ҳуҷра баро. Вақте инҳо моро шантаж кардан мехоҳанд, дастгирашон мекунем. Аз худ наравӣ боз. Э Мурод, аз даҳанат бӯи бахилӣ омадааст. Ака дидӣ ки ҳам духтарак хушрӯма дар ғалтӣ, дарам аламат мекунад, қаҳр мекунад. Бахилӣ? Сафсата нагӯй. 100% бахилӣ кардиста. Сафсата нагӯй. Хай, тамом. Рав. Хай ҷура, истироҳат кун. Майлаш, бо диққат бошӣ, ҳа? Тамом, тамом. Бубин, боз амалиётро маҳв накунӣ, ҳа? Э, бара гӯша. Хай. Аз худ наравӣ боз. Э, безор кардӣ. Оҳ, Мурод, чӣ хел бовар кардӣ ту? Магар ман ба Зайнаб хиёнат мекунам? Зайнабро ба ин шантажник иваз мекунам магар? Кани биё гилҷӣ. Биши иҷа. Зубайд. Гилҷӣ ҷонум. Чӣ хел ҳастӣ? Ба худо 100%. Ту созӣ гилҷӣ? Ман ҳам хубам. Зулфакота наметӣ дар бурутам куле кунум? Ташаккур ҷонам. Бояд маро бурут зеб метӣ ё Ба не? ту бисёр зебидааст. Э, духтар, рост мегӯӣ? Мегӯм ами мӯи сарма дароз кунам. А? Биё бихобем. Аузу биллаҳи мина шайтони раҷим. Гилҷӣ, биё бирем хонаи дига, уҷа спалиш мулоимтарай. Рафтем, биё. Уҷа ҷой бисёр хуб аст. Биё, хафа мад биё. Ман ҳуҷраро бисёр маъқул кардам. Биё ҳамин ҷо истем. Биё инҷо. Вале мехостам ҳам ҳамин буд. Дар Раҳо кун, канди? раҳо кун. Ба ягон ҷо намеравем. Ҳамин ҷо меистем, вале. Гилҷиҷон, биё дигар хона бирем ки иҷа сияӣ дорам, метарсам, бовар кун. Не, ҳамин ҳуҷра зеботар аст ба фикрам. Дивани ҳуҷра мулоимтар Лозим нест. охи. Не, не, ин ҳуҷра бисёр зебо аст. Бек, бек, Биё, калита чӣ кор бигирам. мекунӣ? На ки хеле виҷдон дорам, на ки чак дорам. Илтимос. Ягон мард маро рад карда наметавонад. Мурод, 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 бе гилҷиҷон. Ман либосама худам мекашам. Виҷдони инсоним худам мекашам. Илтимос, нарасам. Гилҷиҷон, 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 Қадар гилҷи, боз гилҷи, накун. гилҷи. Бостон. Гилҷи, ина. Чӣ кор кардӣ? Ширинакам, асалакам. Кани либосҳоятро барор. Хунук мехӯрам. Яъне охир ҳаво хунук аст, хунук мехӯрам. Хуб ҳастӣ? Биё хайр. Ман хубам, хубам. Биё ҷонакам. Хубам. Биё. Хубам, чӣ кор мекунӣ? Кани барор, ман бинам. Хубам. Кани барор. Як дақиқа ист, хайр, ҳозир либосҳоямро мебарам. Зубайд! Ман як Зубайдро бубинам? То се ҳисоб кун, меоям, майлаш. 1, 2, 3. Биё. Мурод! Биё, куҷо меравӣ? Зубайд дод мезанад, ист. Ба куҷо меравӣ, ҷонам? Зубайд! Зубайд! Одам як соати дод задесан дар куҷо ки наметавонӣ? Коре кун, зуд ба ин ҷо биё. Намемонам ани кирчи. Мурод, чӣ кориш кунам, ягон тавсия метӣ? Э, Мурод, бигириш ки мехӯрам. Биё дарро. Мурод. Зубайд. Ҳамин арӯси ман ба фикр коронавирус дорад. Маълум аст, Зубайд. Бовар ки ба як азоб пешта гирифтам омадам. Ман натавонистам. Зубайд, дар дастат чӣ аст? Думчики дар. Дида истодам. Ту хуб ҳастӣ, ҳамкор? Ягон майдан хуб нестам, надидестай? Намоён аст, Зубайд. Ягон кор кардан лозим аст, Зубайд. Оҳистатар. Онҳоро болои гуноҳашон дастгир мекунем. Ино чӣ кор мекунанд, Мурод? Ҳамкор, пешакӣ мегӯям ки нияти ин духтарҳо бад аст. Ба фикри мо ягон бало мо некунанд. Накуне, накуне, накуне. Омода истодан чӣ кор мекунем? Не, ман ба Зайнаб хиёнат карда наметавонам. Ман асло ба Зайнаб хиёнат намекунам. Яъне номи занат Зайнаб аст? Занат нав ба ёдат омад? Не, доим дар ёд ма. Ин ҳозир дар пеши рӯмай, Зайнаб. Моро беҳуда ба ин ҷо даъват кардед. Э, накунед ин кортона, ман изо мекашам. Илтимос. Зубайд. Гулҷӣ, ман дар бари Мурод хоб мекунам, дар бари ту не. Хеле хуб аст, як ҷоя мехобем. Ба худои кори кардагӣ дар чорчӯбаи қонун берун ай. Оҳ, нафас кашида наметавонам. Ту натарс. Алабуҷӣ омад, омад, омад. Накун ки мӯй танам хез. Не, дурист. Зайнаб ҷон, бахшиш мепурсам. Не, накун. Дурист. Чӣ қадар боз дар ҳуҷраи ман, а? Мурод, баги ягон кор кун, Мурод. Меоям ба болоят, натарс. Накун. Накун. Мекунам. Уҳ, ҳа. Зайнаб. Ту? Зайнаб, фикри безеб накун. Э, вах, занҳояшон омаданд. Одамҳои ифлос. Боварам намеояд. Зайнаб, бизан бикшиш, бор ҳам қақа медод. Кани туро бинам. Мор, бо ту баъдан гап мезанам. Инҷо исто. Охир, бо ин занҳо чӣ хел ба мо хиёнат кардед, ҳа? Зайнаб, Зайнаб, духтарҳо мераванд. Зайнаб, ором шав. Духтарҳо гурехтанд, Зубайд. Зайнаб, ту маро бизан, накаб, Мурод, Як дақиқа истед. Эй! Охир боз амалиётро барбод додед. Ҳоло ҳам амалиёт мегӯӣ? Кани инҷо биё. Ай, духтарам, ист. Ист, духтарам, муаззин арзишатро надорад. Бе ин ҳам ту ҷанговар дорӣ ку? Ҳар дуятонро мепаронам. Ин хиёнатро беҷазо намегузорам. Ай, сарде, сарде мегӯям. Кани биде мегӯям? Намедиҳад. Битиш. Гир. Аз ин пас чӣ молу пуле ки ҷамъ мекунед ба домоди бобои Қодир медиҳед, яъне ба ман медиҳед. Фаҳмидед? Фаҳмо. Фаҳмидед? Фаҳмо. Фаҳмтато? Фаҳмо. Ман киюм? Ҷанговар. Ман киюм? Ҷанговар. Киюм? Ҷанговар. Яздатон кияй? Ҷанговар. Ҳамҷа шане ки зур гуфтем. Аку гумшен. Гумшен. Рехтем аз инҷо. Дигар набинумтон. Зудтар бошед. Сами, диди мардакои калон ҳамсини соли падар ман чӣ гирехтан? Ҳа бача, да як рӯз худо миллиардер мукарде ира бин чӣ гирехтан ё. Бисёр бозигари хуб ҳастӣ. Ҳа бача, 5 сол институт санъат хондагим. Чӣ фикр кардӣ? Ай ай ай, Ҷанговар. Лабай. Ин аблаҳҳо аз куҷо пайдо шудан боз? Ҷанговар, домодам. Хайрият ҷорубуш дар дасташ нест. Ай домодам, ту ба хонаи мо наомадӣ. Ман аз ту сахт ранҷидам. Чаро наомадӣ? Ширинша нағзи созӣ. Ҳа Ҷанговар, ҳа Ҷанговар, ту дар куҷо ҳастӣ? Дар куҷоӣ? Биё бо дастони худам туро бикушам. Биё писарам, ба хонаамон меравем. Биё рафтем. Ҷанговар? Ай! Чӣ гап шид? Оҳ худо, канон. Модарҷон, маҳӯй хӯрдум. Ҷанговар! Э Ҷанговар, исто, туро мекушам. Ай домодам, ба куҷо меравӣ ту? Ай санам, зуд ба полис занг зан духтарам. Ин канъони девона домодамро мепаронад. Магар ӯ ҷанговар нест? Худашро наҷот медиҳад. Ай духтарам, охир вай силоҳ дорад. Намешавад, охир ман меравам. Ист, ба куҷо меравӣ модар? Охир ман меравам, ӯро наҷот медиҳам. Домодам! Ист, модар! Амалиётро барбод доданд. Акнун ба сардор чӣ мегӯем? Ё худоё, ё расули худо. Устод? Ҳиҷрӣ? Салом алейкум. Барои чӣ дар инҷо танҳо нишастаед, устод? Алейкум салом, Ҳиҷрӣ. Чӣ кор кунам, каме ғамгинам. Чӣ кор кардед, устод? Зуҳроро пайдо кардед? Ҳа? Ё ин ки шумо барои ҳамин зиқ шудаед? Не, не, пайдо накардам, Ҳиҷрӣ. Устод, аз дарунам садое мегӯяд, ки янгаи Зуҳроро ба наздикӣ меёбед. Шумо ғамгин нашавед. Иншоалло худо шуморо зуд ба ҳам мерасонад. Омин, Ҳиҷрӣ, омин. Комиссар! Комиссар! Канони девона Шавкатро мекушад. Оҳ, Шавкат, чӣ кор кардааст? Имрӯз Шавкат либосҳои ҷанговарро пӯшида хироҷ ҷамъоварӣ карда истода буд ки либоси ҷанговарро? Вале канони девона чаро ҷанговарро куштан мехоҳад? Намедонам. Ба фикрам ман медонам. Чиро медонӣ? Сайрам ба ҷанговар ошиқ шудааст. Канони девона аз ин хабардор шуда асабӣ шудааст. Канони девона аниқ Шавкатро мекушад. Чӣ? Дар куҷоянд онҳо? Охирон бор дар он кӯчаи поён дидам ки Шавкатро таъқиб доранд, яъне аз пасаш буданд. Шушу саросима нашавед, биёед ин хел мекунем. Чӣ хел? Самӣ, бисёр тарсончак будаӣ. Ой, ҷанговар! Инами чӯи сиёҳ бизанам, ман ҷанговар нестам. Агар ман ҷанговар мебудам, шуморо мезанам. Бовар намекунед. Ба чӣ қасам хӯрум? Сар диҳед ӯро. Сар диҳед гуфтам. Чӣ шуд? Чӣ шуд? Аз тарса дигар намеҷунбе, шақ шиде, ҳа? Талкам шиде, ҳа? Ду одами тарафи росташ аз ман. Фаҳмидам, ҷанговар. Биёед. Бизан, бизан, бадбахто маро задан карданд ки. Шумо ба шаби хуш укоҷон хоб кунитон. О бародарҷони худаме. Поён фарой. Як бор саратро дар бало нагузор. Бародарам, ман чӣ кор кунам? Ман аз куҷо медонам, ки Канони девона ба Ҷанговар ин қадар душман аст? Э Ҷанговар, ту ин Канони девонаро чӣ кор кардай? Намедонам. Хайр, кори шудагӣ шуд. Ҳоло ки Канони девона наомадааст, биё аз инҷо меравем. Дигар либосҳои ҷанговарро намепӯшӣ. Э биё хитаранги муслими ҷияни шоҳин нагир. То боздид Ҷанговар, биё меравем. Э Ҷанговарро якҷо мешиносӣ? Пас кун, ҳозир ин гапҳоро гурехтем. Ҳо Ҷанговар, дар куҷо ҳастӣ? Туро мекушам! Ай, ист. Ай, монда шудам. Ай, ай Санам, магар мехоҳӣ он Канони девона домоди маро паронда кушад? Ай не, ин хел намешавад. Ман ба полис меравам. Модар, чӣ хел полис, а? Ту ба хона рав, духтарам. Зуд бош, ба хона рав. Оф, оф, диламро Ҷанговар домодам аст гуфтаниҳои модарам гирифтааст акнун. Ҳамааш аз пушти Ҳиҷрӣ аст. Оҳ Ҳиҷрӣ, оҳ, охир ту чӣ хел бо Сайрами девона дар як миз менишинӣ? Ҳисоби ҳамаи инро як бар як бар ман медиҳӣ. А, майдачам занг мезанад. Алло, Санамҷон? Ҳиҷрӣ? Санамҷон? Маро Санамҷон нагӯй. Майлаш, Санамҷон. Охир ту бо Сайрами девона чӣ хел дар як миз менишинӣ? Боз дар наздатон шам буд. Зуд ба ман ҷавоб бидеҳ. Майдачам, чӣ мегӯӣ, нафаҳмидам. Ист, ба ту мефаҳмонам. Модари ту ба модари ман расме, ки дар кафе бо Сайрам нишаста будед, фиристодааст. Оҳ, очае, оҳ. Он расмро мегӯӣ? Вай, мо он ҷо вайро суҳбат доштем, вай охир. Чиро суҳбат доштем? Вай Санам, ягон чизи муҳим нест. Вай буд ку Сайрами девонаи мо ба Ҷанговар ошиқ будааст. Чӣ? Ба Ҷанговар ошиқ будааст? Бале, бале, ба Ҷанговар ошиқ будааст. Ҷанговар ҳам ман ҳастам. Ё Худоё, ба ман кӯмак бикун. Хайр, хубу кай ошиқ шудааст? Кай ошиқ шудааст? Дина шаб охир. Дишаб? Ҳо. Оҳ, супер шуд. Ҳиҷрӣ, аз он девонаи қишлоқи ҷонамон халос шуд ку. Бале, халос шудем. Ҳиҷрӣ, ӯро дидам. Киро дидӣ, Санам? Ҳозир ман ба наздаш рафта ба ӯ мегӯям, ки дигар маро нороҳат накунад. Санам, ту киро дидӣ? Кӣ туро нороҳат мекунад? Ҳиҷрӣ? Санам, аз ту мепурсам, кӣ туро нороҳат мекунад? Санам, гап зан охир, хавотирам кардӣ ай? Кӣ туро нороҳат мекунад? Дастатро бардор, Ҳиҷрӣ. Чӣ? Ба ту гуфтам, дастатро боло кун. Ё Худоё, Санам, ин чӣ алоқа дорад? Ҳеҷ нафаҳмидам. Ана бардоштам. Не, ғайриимкон аст. Ҳиҷрӣ? Лабай. Санам? Ҳиҷрӣ, магар ту ҷанговар ҳастӣ? Бале, Санам, ман ҷанговарам. Ҳиҷрӣ? Хуб, вале чаро ниқобатро кашидӣ ҳозир? Чеҳраатро ман дидам, акнун мемурам яъне? Ҳа? Не, а? Не, не, ман намемурам. Ҳоло ман барои мурдан ҷавонам. Санам? Санам? Санам! Бо ин корҳо Зуҳроямро чӣ хел меёбам? Ӯ фикр мекунад, ки ман ӯро дастгир мекунам. Дигар рӯбарӯям намебарояд. Нӯшиҷон. Ташаккур. Ё Худоё, ин кӣ бошад боз? Гӯш мекунам. Алло, шумо Мелис Шанли ҳастед? Бале, манам. Шумо кӣ ҳастед? Ман Зайнаб, нашинохтӣ маро? Зайнаб? Оҳ, духтарамаки ман, солҳо гузашту ту дигар маро намешиносӣ, ҳа? Ман ҳастам Зайнаб Шанли. Чӣ хел? Хуш гӯш кун, духтарамак. Ин ҳафта аз Олмон ба Туркия меоям. Туро ва янгамро солҳост, ки надидам. Шуморо дидан мехоҳам. Зайнаб Шанли? Мелис, ин манам охир, Зайнаб. Хайр, пулро супораму равам. Як лаҳза истед. Касе бошед набошед, аммо шумо Зайнаб Шанли буда наметавонед. Чаро ба ту дурӯғ мегуфтам, Мелис? Шумо Зайнаб Шанли нестед. Маро масхара карда истодаед. Ин кори шӯхӣ нест охир. Ман Зайнаб ҳастам охир. Гӯш кунед, Зайнаб Шанли ҳамин ҷо аст. Чаро дурӯғ гуфта истодаед? Шумо кӣ ҳастед охир, бигӯед? Зайнаб Шанли дар он ҷо ҳаст? Ин чӣ хел мешавад? Ман ҳастам Зайнаб Шанли. Нафаре ки дар ин ҷо аст Зайнаб Шанли аст. Охир чаро шумо дурӯғ мегӯед? Чӣ мехоҳед? Дар асл ҳамон нафаре ки худашро Зайнаб Шанли шинос кардааст, ӯ дурӯғ мегӯяд. Мелис, нисбати он зан бодиққат бош, то боздид, духтарамак. Медонистам, он духтар чизеро пинҳон мекунад. Яъне бо шиносномаи сохта ба хонаи Зуҳро омадааст. Зайнаб, агар Зайнаб Шанли набошад, вай одам кӣ аст? Дӯст доштаам, Зиё. Имрӯз он комиссари бешарм худашро Зиё гуфта шинос кард. Хост, ки маро фиреб диҳад. Агар медидӣ, чӣ хел ӯ дар рӯбарӯям истода гирья карда мехост, ки ман ба ӯ бовар кунам. Парво накун, дӯст доштам. Ман он бешармро дастгир карда меафтонам. Ту дар қалбам ҳастӣ, оромона бихоб. Барои ман хавотир мабош. Дӯст доштаат Зуҳроро ҳеҷ кас намеранҷонад. Мелис? Чизе шудааст? Кӣ ҳастӣ ту? Аз ту мепурсам, ки ҳасти ту? Ту Зайнаб Шанли нестӣ. Ҷавоб биде, ки ҳасти ту? Ба полис занг мезанам. Исто, исто! Лозим нест, ки занг занӣ. Бе ин ҳам худам гуфтанӣ будам. Чиро ба ман гуфтанӣ будӣ? Ҳа? Чиро? Ин сирро пинҳон кардан дигар маъное надорад. Ки ҳасти ту? Мелис, ман Зуҳроям. Нест. Инҷо чӣ бошад? Ин рӯзномаи Зуҳро аст? Ин рӯзнома дар инҷо чӣ кор мекунад? Ин 2 сол пеш гум шуда буд. Не, ту Зуҳро буда наметавонӣ. Ин ғайриимкон аст. Ту Зуҳро нестӣ. Медонам. Ба ин бовар кардан мушкил аст. Чеҳрам иваз шуд. Ин қадар вақт гузашт. Вале ҳақиқат ҳамин аст. Ман Зуҳроям. Имрӯз он комиссари бешарм боз худашро зиёд шинос карда маро дастгир кардан хост. Парво накун, дӯст доштаам, ба дасти он комиссари бешарм намеафтам. Ту дар қалби ман ҳастӣ. Ба роҳат бихоб. Дӯст дошта аз Зуҳроро ҳеҷ кас намеранҷонад. Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус тарбия медиҳанд. Вайроншавии ҳозима, зардаҷӯш, боднокии рӯдаҳо, харобгардии фаъолияти меъдаю рӯда, туршии аз меъёр зиёд, ин ҳама метавонад боиси афсурдаҳолии шумо гардад. Оксасид илоҷи дурусти рафъи ин аломатҳост. Роҳат гузаштани ҳар лаҳзаи ҳаёт аз интихоби оқилонаи мост. Оксасид интихоби дуруст барои рафъи ноҷӯриҳои меъдаву рӯда.